мо фаъолони вилоят, зиёиён, вакилони мардумӣ, намояндагони соҳаи маориф, занон, собиқадорон, ҷавонон, фарҳанг, аҳли адабу эҷод, варзишгарон ва дигар қишрҳои ҷомеа дар ин рӯзҳои ҳассос ба шумо муроҷиат менамоем ки бо мақсади ба эътидол овардани вазъияти ба амал омадаи рӯзҳои охир дар вилоят аз ҳамаи имкониятҳои мусоид истифода намоем. қабл аз ҳама ҳар яки мову шумо бояд фарзандони худро дар роҳияи инсондӯстӣ, ватандӯстӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои волои ниёгон, эҳтиром ба гузаштагони бо фарҳанги соҳибтамаддуни худ тарбия намоем. боиси хурсандист ки дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгириву ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар минтақаҳои кишвари азизамон шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ ба таври бесобиқа рушд намудаанд. бунёди даҳҳо иншооти таъиноти гуногун, коргоҳҳои истеҳсолӣ дар ҳудуди вилоят ва дар ин замина ташкил ёфтани ҷойҳои навикорӣ шаҳодати он аст ки рушди босуботи ин минтақаи Кӯҳистони Тоҷикистони азиз зери таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад. бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани шоҳроҳи Душанбе, Кӯлоб, Дарвоз, Хоруғ, Мурғоб, Кулма, Қароқурум яке аз дастовардҳои муҳими даврони соҳибистиқлолӣ дар ин минтақаи дурдаст ба шумор рафта ҳамарӯза тавассути он молҳои мавриди ниёзи мардум ба кишвар ворид карда мешаванд. дар баробари ин маркази ноҳияҳои вилоят ба таври замонавӣ бунёд гардида боғҳои фарҳангию фароғатӣ, маконҳои истироҳатӣ мавриди баҳрабардории сокинон қарор дода шуданд. пас имрӯз ба хотири манфиатҳои шахсӣ ашхоси алоҳидаи фитнаҷӯ набояд фазои орому осудаи ватанро халалдор созем. агар имрӯз амалҳои ношоистаи фарзандонамонро пешгирӣ накунему ба вайрон намудани иншооти таъиноти гуногун ва ноором сохтани амну суботи минтақа роҳ диҳем, натиҷа ин хоҳад буд ки корҳои созандагию бунёдкорӣ даҳсолаҳои дигар ақиб хоҳанд рафт. сокинони соҳибфазилати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба хотири боз ҳам ноором нагаштани вазъияти имрӯзаи вилоят ба хусус маркази маъмурии он шаҳри Хоруғ ба ҳар яки шумо муроҷиат намуда таъкид менамоем ки ҷамъшавии ғайриқонунӣ ҷавобгарӣ дар пай дорад. аз ин рӯ як бори дигар бо эҳтироми зиёд хоҳиш менамоем ки бо истифода аз ақли солим аз анҷом додани амалҳои ғайриқонунӣ даст кашед. кирдорҳои ношоистае ки имрӯз аз ҷониби шумо содир мешаванд дар таърихи вилоят ва сарнавишти сокинони он чун доғи нангине боқӣ хоҳанд монд. ба хотири имрӯзи шукуфон ва ояндаи дурахшони ин сарзамин аз шумо хоҳиш менамоем ки аз амалҳои номатлуб канораҷӯӣ намуда ба корҳои ободонию созандагӣ роҳ оварда барои наслҳои оянда як кишвари ободу шукуфонро ба мерос монем.